тоҷикистон диёри мардумони соҳиби илм, мазраи файзбору ҳосилхез ва сарзамини пурфайзу бобаракат аст. ин ҷо ҳар гулу гиёҳ пуртароват ва шифоӣ, ҳар намуна маҳсулоти ғизоӣ фоидаовар ва ҳар қатра обаш ҷонбахш аст. дастурхони тоҷикӣ пурҳикмат асту пиромунаш макони лутфу меҳрубонӣ. лоиҳаи мазкур бо дастгирии барномаи озуқавории ҷаҳонии созмони милали муттаҳид дар тоҷикистон дар доираи стратегия оид ба тағйироти иҷтимоӣ ва рафтор амалӣ мегардад. дуруд бинандаи азиз, ин лаззати хони диёр аст ва умедворем ки имрӯз мо ҳам як ғизои болаззат баротон тайёр мекунем ки ба ҷисму рӯҳатон манфиат дорад ва ҳам аз ҳамсӯҳбати мо ҳунарпешаи мардумии тоҷикистон муаллимаи бисёр азиз зулхумор иброҳимова шумо лаззат хоҳед бурд. муаллима чӣ тайёр мекунем? гумон мекунам биёед аз боинҷон як ғизои хеле болаззат тайёр кунем. хуб, аз боимҷон мо як ғизо тайёр мекунем ва барои ин баъзе маҳсулоти тару тозаи диёри худамон лозим аст ва мо якҷоя бо муаллима меравем ба бозор барои интихоби маҳсулот барои ин ғизо. хуб, рафтем. меравем. салому алейкум. ин бодирингатон 1 кило тиргон ба. ассалому алейкум. сабзиётон бисёр хушрӯй. 1 кило сабзи тиргон ба. чанд пул сабзитон? 3 сум. ин қардон? қисмати аз ҳама муҳими пухтупаз шустани дастҳо аст ва тоза будани дастҳо ин гарави саломатӣ ва ғизои хушлаззат аст. бинандаи азиз, ин лаззати хони диёр аст ва умедвор ҳастам ки бо ин маҳсулоти тару тоза мо метавонем имрӯз якҷоя бо муаллимаи азиз як ғизои хушмазза ва аз ҳама муҳим барои ҷисму рӯҳ бо манфиатро тайёр кунем ва умедворам ки шумо ҳамроҳи мо ҳастед. муаллима азиз, хуш омадед. шумо имрӯз бисёр заҳмат додем дар бозору интихоби ғизову. ягон чизи хуб безаҳмат намешавад. иншоалло бояд як чизи хубе тайёр кунем. чӣ мепазем муаллима ҷон? як бор мо аввал аз пиёз сар мекунем. яъне мо умуман икра тайёр мекунем, ҳамин мо икра тайёр мекунем барои ин ки боинҷон харидем, болгарӣ, картошка, пиёз, помидормо ба лозим мешавад ва чеснок. гумон мекунам ки як хӯроки хеле болаззат ва аз ҳама муҳимаш ки барои бадан ба фоида. ин ғизо ба ҷисм манфиат дорад, не? боимҷон масалан ҳама он чизҳое ки дар замин мерӯяд ва албатта он чизҳое ки тоза дар замини тоҷикистони худамон мерӯяд, гумон мекунам аз ҳама беҳтару хубтар аст. хуб, бинандаи азиз, умедворам ки шумо бо ин ғизо ошно ҳастед. ин ғизо ном дорад икра ва бубинед вақте ки дар хона гӯшт набошад ин фоҷиа нест. вариантҳои дигари тайёр кардани ғизо мавҷуд аст ва яке аз ин вариантҳо ки ҳам ғизои солим аст, ҳам ғизои хушмазза аст, ин бо истифода аз боимҷон тайёр кардани икра аст. воқеан фикр мекунам ки муаллима бо усули худашон омода мекунанд ва хушмазза хоҳад буд. хуб, сар мекунем. марҳамат. шумо
شما میتوانید روغن بعد گفتن گرفت ما این طرف ریزه کرده ها چقدر روغن باید بگوری که من من بینم بهتره معلم اولی پای چی کاربار هستین اصلا با چی کار مشغول هستین؟ حاضر ما به نزدیکی سپاریدیم نمایش ریچارد سیا اونجا من در صحنه‌های عمومی بودم خلاصه کمی از تئاتر آزادتر هستم لیکن خیلی در دیگر جاها کار میکنم من ریچارد سی را تماشا کردم معلم امروزی نخست نمایش بسیار عجیب بود بسیار جالب بود و من هنرمندان رو هم هنرمندانی که در صحنه‌های عمومی بودن و هم هنرمندانی که در مثلا نقش اساسی بود قریب که نشناختم به خاطر اینکه احساس میشد که چقدر زحمت زیاد صرف شده است برای تهیه کردن از ترجمه این اثر سر کرده تا به صحنه گذاری بسیار جالب بود معلم ترجمه در حقیقت خیلی عالی بود بله بخیرم خب بیننده عزیز امیدوارم که شما با این نمایش آشنا هستین و باید گفت که مثل اون که شما جسم شما روح شما از غذا از محصولات طبیعی دیار لذت میبرد و غذا میگیرد و نیرو میگیرد مثل همین مغز انسان نیست ذهن انسان نیست روح انسان نیست فکر میکنم از تماشای تئاتر راحت میکند و غذا میگیرد و فکر میکنم نمایشنامه‌های تئاتری به همین حد یعنی به حد یک غذای بسیار سالم میتواند به انسان تاثیر خوب داشته باشند خب اما امروز ما اکرا تیار میکنیم معلم عزیز شما از این غذا در خانه هم تیار میکنید و از این چی فرقیت دارد میان اون غذایی که شما در خانه تیار میکنید و اینجا اونجا خیلی فرقیت کلان دارد چون که من باید تیار میکنم فقط برای بالای نان مانده خوردن و میتونید یک بار میپزید و 3-4 روز از холодильник برآورده میخورید حاضر ما تیار میکنیم یک همچون یک اوقات گرمی که حاضر میپزید میخوریم خوب فرقش شما گفتین او دیگه خیلی است این خیلی قیام میشود و بالای نان میگذارین بله و چیز دیگر بالاش شما میکنید اول مسکه میمالیم برای با مزه خوردن بعد بالای وای حتما از ملحمی پختمون ملحم در حقیقت برای خیلی با مزه وای من برای زمستانم تیار میکنم و تابستان عموما یک بسیار غذای عجیب میشه خب من احساس میکنم که اکثریت زنهای ما گیرد یعنی 3-4 غذا فقط چرخ میزنیم آش میپزیم نمیدونم با کدام یک غذاهای دیگر و اصلا غذایی که مثلا با دانگی ها باشد مثلا و حس میکنم که کودکان هم چون زنها که زیاد تیار نمیکنن کودکان هم همین غذایی که مثلا نسک نخود و لوبی و چیزا داشته باشد خیلی کم استعمال میکنم آخر خوش استعمال ندارم شما احساس میکنید من خیلی احساس میکنم چون که جوانهای ما کمی چه بگم تنبل بگم خفه نشوند برای که هر چیزی که آسان است همون تیار میکنن او چیزایی که ما کلان شدیم در وای چیزا من قریب از نمیبینم من شخصا خودم غذاهای محلی تاجیکی خودمون رو که با نامی انواع دالدا کوچه میگن و یک دنگیچه میگن و یک همه خیلی دوست دارم و پختنش خیلی ماهر هستم و هر وقتی که میپزم اون شخصانی که میخورن بسیار بهای عالی میدن من همه غذاهای تاجیکی خودم شکروبا قروتوبا آشی بریده خلاصه توپایا من به درجه عالیش میپزم برای تعریف نی در حقیقت من این چیزو نقص میکنم معلم بعد چیکار باید کرد که نسل جوان هم با همین غذای سالم رو بیارن زیرا که ما اکثرا احساس میکنیم که با غذای نیم تیار با محصولات نیم تیار با پولفابریکات ها بیشتر توجه میکنن یا غذای سری دستی که مثلا از معیار زیاد خوردن اینا به انسان میتونه زیاد داشته باشه چیکار کنیم که نسل جوان با همین غذای سالم با ببینین این پامیدور و بودرینگ و این چیزایی که در زمین‌های تاجیکستان پرورش می‌یابد با اونها توجه کنن چیکار باید کنیم در خانه برای این مسئله بسیار گپ میزنم برای که هم نبره هم
ҳам фарзандон ба ман аз аввал фарзандон ба наберон ба мегӯям ки ҳатман бояд ғизои солим хӯрд. Ман умуман муқобили ҳамон обҳое ки ҷавоно хеле зиёд истифода мебаранд. муқобили ҳама он чизое ки меранд аз сари раҳ тезпазу ва ё чизое ки умуман ман қабул надорам хулоса. Ман дар ин масъала дар хона ҳар рӯз қариби барои фарзанду набераҳом як маҷлис бар ин шишта гап мезанам, лекин медонед ҷавоно шояд аз рӯи рекламаҳо бошад, шояд аз дигар чӣ бошад ки бисёр додашудагӣ мехӯранд. Ин қадар ки ман мегӯям, лекин бефоида. Ина медонед, ина намедонам, бояд фаҳманд худошон ки ин тамоман зарараш зиёд шояд аз он аст ки мо медонам барномаҳо хеле кам дорем, маълума дар телевизион хеле кам дорем ва интернет абунед пули контенте аст ки бархилофи ин гуна барномаҳо аст. Камакам фарқ мекунад. Шояд аз ин аст. шояд мо ҳамин намоиша барои ҳамон карда истодем ки мардум бифаҳманд. бинандои азиз, ин барнома ба хотири он аст ки мо дар мавриди лаззати маҳсулоте ки дар заминҳои Тоҷикистон парвариш меёбад барои шумо қисса кунем ва шахсиятҳои бисёр маъшҳур, онҳое ки таври маълума гуфтанд, онҳое ки ғизои бисёр хуб ва солима арҷ мегузоранд ва ине ки тайёр мекунанд дар хона, ин гуна тарзи таҳияи ғизоро баротон нишон медиҳад. Ва ман тахмин мекунам ки аз ҳама муҳим ине ки таваҷҷӯҳ кардан ба ғизои солим аст, ба мева ва сабзавотест ки воқеан ҳам дар кишвари мо дар 300 рӯзи офтобӣ парвариш меёбанд ва ба рӯҳу ҷону ба тани шумо таъсири хуб мерасонанд. Ва имрӯз мо якҷоя ду маълума икра тайёр карда истодем, аллакай пиёза маълума реза кардам ва ҳамчунин қаламфури булғориро низ. Шумо маълума агар ягон супориши ягон коре ки ман анҷом дода тавонам, агар шумо метавонед супориш дед, ман метавонам анҷом дем. бигзор бошад. маълума ҷон, дар мавриди кӯдакон чӣ мегӯед? бибинед оли аз шири хушк сар карда то ғизоҳое аст ки ба кӯдакон таъсири метавонад ки бисёр хуб бирасонад. дар ин наври чӣ мегӯед? ман гумон мекунам ки ҳар модар баъди модар шудан, фарзанд таваллуд кардан, ҳатман аз паси он бошад ки шираш зиёд бошад. барои ки шираш зиёд бошад, ки фарзандаш сер шаваду ба ғизои сунӣ муроҷиат накунад, ҳатман бояд ғизоҳои хеле калориядор хӯрад, ки то ин ки шираш зиёд бошад. ақаллан 1 сол фарзанда ҳатман бо шири модар калон кардан дар кор. хай баъд он тарафаш кам-кам аз 6 моҳагӣ аллакай мумкин кам-кам ягон чизакҳои мулоим мисли пуйре, дигар чизакҳои мулоим пухта. 6 моҳагӣ фақат ба шири модар? ҳа, фақат шири модар. ман гумон мекунам аз ин чизи беҳтару фоиданоктар барои кӯдак дигар чизе нест. умуман маълума ҳамин ғизо ба инкишофи зеҳнии инсон ҳам метавонад таъсир дошта бошад ба назари шумо? албатта ман гумон мекунам ҳатман бояд таъсираша расонад барои ҳамон одамои боақл. гумон мекунам ҳатман хӯроки ҳамин чизакҳое ки дар замини Тоҷикистони худамон мерӯяд хеле тозаву тару фоидааш зиёду бе доруҳои зиёдию. шумо як ишораи бисёр хуб кардед маълума дар мавриди маркетинг гуфтед ки шояд рекламаҳо бисёр таъсираш ба ҷавонон мерасад ки онҳо аслан ба ғизои на он қадар солим таваҷҷӯҳи бештар кунанд ва фикр мекунам андешаи шумо камилан дуруст аст. кош ки мардум ин чиза агар аз худ кунанд, фақат барои фоидаи инсон аст ки ғизои дӯстдоштаи худи шумо чи аст маълума? ман ҳама он чизе ки дар вақташ модарам мепухт, қариби ҳама чизро дӯст дорам, барои ки модарам хеле зани ҳунарманд буданд ва ғизоҳои хеле бомазза мепухтанд. ами як калаи почаи пухтани анамин ҳозир халадес мегӯяд, ама як калаи почаи пухтан ин қадар аз шаб меандохтанд то саҳар вай майда меҷӯшид. тасаввур кунед ки чӣ қадар фоида дошт барои организми одам. баъд ҳама он чизое ки аз ҳамун шакароб бо куртоб сар карда, ҳама чизои тоҷики худамона дӯст дорам ростига. шумо фикр мекунам ки
пухтупаз бисёр хуб доштаатон ин таъсири модаратон аст. ها مادرم خیلی بامزه аммо модарои имрӯз ки хеле саргарми тамошои филмҳои хориҷӣ ҳастанд با فرزندشون با فرزند چی می‌آموخته باشن؟ خب ما البته همه رو در نظر نداریم ولی به هر صورت خب اولتر از همه با فرزندان مخصوصا با دختران در مورد غذای سالم در مورد منفعت غذا باید صحبت کرد. یعنی خب فرزند شما باید داند که مثلا این پامیدور در ترکیبش چی دارد و چی فایده دارد، کی باید اون رو استعمال کرد و یا بودرینگ و یا نمیدونم باینجان چی که در زمین‌های ما پرورش میشه. بدورو و کاملا منفعت‌آور و خود اگر با کبودی‌ها توجه کنیم هر کدام اینو مثلا من بسیار خوش دارم یک جای مایده کردن اینا رو در بلندر با سیلپیوز و با نمیدونم همه همین نمودهای گوناگون ریحان و پودینه و هرچی و اومیخته کردن با چکه خیلی وقتی که با چکه اومیخته میکنید یک عجیب بود دیگه شما شاید نمیدونم ماها با هفته کنه میروید برای خریدن دو درست این کاملا تمام ویتامین مینرال‌هایی که برای جسم شما در کار است اون رو دارد و من تخمین میکنم که همین غذاهایی که در زمستان شخص استعمال میکند باید از غذاهای فصل‌های دیگر کمتر فرق داشته باشد. به نظر من که ما در زمستان کمک نمیدونم مانده میشیم یا ارگانیسم مثلا با نیروی زیاد صرف میکند نمیدونم غذایی که در بهار بله غذایی که مثلا در زمستان باید از غذای بهار و چی کمتر فرق دارد یا غذای بهار از غذای زمستان فرق دارد نه فرق دارد برای که همین که بهار شد من شخصا فقط رو می‌دارم به اون علفایی که در کوههای ما میروید من حتما میگذارم خریبی هر روز در خانه کوشش میکنم که سامبوسا یا اینکه مثل چاگویچ که میکنم مثل با علفای طبیعی مادرها خوش دارن؟ خوش دارن خوردنش همه خوش دارد لیکن پختنش تیار کردنش مثلا ما ببینیم که طبیعت تاجیکستان همه گونه امکان رو برای همین گونه بوی بودن دسترخوان دارد و وقتی که از زمستان میبریم وقتی که ارگانیسم کمک مونده است به قول یا ما ویتامین بیشتر از صرف کردن در سه ماهی زمستان ببینید که طبیعت تاجیکستان اینقدر بوی است که هر کوه و تپه‌اش پر از نمیدونم شیبیتک و ریحان و پودینه است و هر لبی جوش پر پودینه و اونجا از اونها کمک فانتازی و خیال‌بافی در کار است که یک غذای سالم تیار شود و برای کودکان من فکر می‌کنم که از فانتازی و از خیال‌بافی زن‌ها هم وابسته است حتما من میدونم بسیار زن‌هایی که اینقدر ماهرانه خوراک تیار میکنن قائل میشم حقانی زن‌هایی هستند که شخصا من بسیار قائل شدگی وقتی که مهمانی میره دسترخوان پر است همه اون محصولات که با دست خودی همون صاحب خانه زن پخته شده است من عزیز ما وقتی خیلی شما رو در بعضی فیلم ها هم میبینیم در فیلم های اینترنتی هم میبینیم این فقط برای یک سرگرمی است یا شما میخواهید همزمان با شاگردان هم همزمان چیزی بیاموزید؟ میدونید چی؟ هست حوزه جوان‌هایی که میتوانند در سطح جهانی فیلم آفرینی کنند من گمان میکنم که به مبلغی کلان این مقصد و ارزوشون عملی کردن نمیتوانند از این خاطر شاید میشینند قفاشینی میکنن برای که یگان کار سر کردن نمیتونن او جوانایی که بسیار چیزای یک سطحی خیلی پایدار و یا شاید یک پولی کم کتی یا مبلغ کم کتی این چیزای روی اکران میارن گمان میکنن که ای بیوایی هم نیست چون که خواهشی جوان مردم خواهش زیاد است برای فیلم های خودم رو تماشا کردن مردم اون رو تماشا میکنن تماشا میکنن عزیز از فیلم ها رو دوام میدیم بعضی ها وقتی که اکران تیار میکنن همین پوستی با اینجا نمیگیرن اما میبینم که شما نگرفتین برای که سیر ندارد عموما من در خانه میگیرم حاضر ما که وای کرده استودیم خوراک برای گرم باشد یعنی وقتی که اگر شما بیننده عزیز میخواید که همین غذا رو بسیار مرهم و قیام تیار کنند و بالای
нон паҳн карда ва баъд истеъмол кунед, онҷо бояд пӯсташа бигиред. Ҳатман. Мулоимтар мешавад ва ҳал мешавад ва хубтар мешавад. Дар намакобам тар мекунанд 1 соат ва яки. Ям сири дигар аст, не? Дар намакоб бояд тар ҳатман тар мекунем, барои ки барои чи? Маҳз ҳамин ғизоро тар мекунем ё ки ҳамаашро тар мекунем? не маҳз боинҷон Боинҷон, аст. Барои ки вай ҳамун як маззаи талхи дорад ба кадом як чизе ки ба организм мо инқадар ваяш нест. Ӯ бояд ҳатман. Яъне дар намакоб агар тар кунем ҳамон чизе ки дар кор нест барои организм шояд зиёновар аст берун мешавад? Дуруст. Хуб, бинандаи азиз, мебинед ки боимҷон як ғизои бисёр хушмазза аст ва витамину минералҳоям дорад барои организм, вале ба ҳар сурат тарзи тайёр кардан он бисёр муҳим аст. Ва ҳамчунин агар шумо онро барои зимистон тайёр мекунед, агар онро шумо нигоҳ медоред дар банкаҳо, ин боз як ҳунари маҳорати малакаи дигарро талаб мекунад. Сохти тайёр карданашам тамоман дигар хел. Зеро ки ман медонам ки агар амира нодуруст тайёр кунем, метавонад ки шахсро заҳролуд кунад, ё не? Не, заҳролуд намекунад, лекин як инқадар фоидаовар нест, як талхи ки дорад, ҳамун дар худ пайдо мешавад, нороҳат мекунад. Вақте ки дар намакоб 1 соат тар мекунем ва намакоба мерезем, фикр мекунам ки баъд ҳамон маззаи талхие ки дорад боимҷон берун мешавад ва он бисёр хушхӯр мешавад. Хуб, бинандаи азиз, ин ном дорад лаззати хони диёр ин барнома ва мо дар мавриди ғизои солим суҳбат мекунем. мақсад ин аст ки мо аз ғизоҳое ки дар ини хотаи мо аст, дар полези пешхонаи мо аст, мо тайёр кардани ғизоро ёд бигирем ва он ғизоҳоро барои мардум пешниҳод кунем. Ва бубинед тавре ки муаллима гуфтанд, ҳар қадар агар мо бештар ба ғизоҳои нимтайёр таваҷҷӯҳ мекунем, ба ғизоҳое ки воқеан тайёр карданаш осонтар аст, ҳамон қадар кӯдакон дигар хуши хӯрдани ин гуна ғизоҳои табииро надоранд. Ва масалан вале баъзеҳое ҳастанд ки масалан ғизо агар гӯшт надошта бошад, аслан истеъмол намекунанд, мегӯянд надорад гӯшт. Охай гӯшт набошадам, зани ба ҳунар аз ҳамин чизҳо як чизи бомаззае мепазад. ҳама вақт дар хона мешавад, ку як вақт гӯшт ҳаст ё нест, ҳатман бояд аз ҳамин чизҳо як чизе месозӣ ки ин аз дасти зан вобастагӣ дорад. Ва бубинед муаллима, ҳамин гуна дастурамалҳо масалан вақте ки ба интернет медороем, хеле зиёд аст, масалан дар контенти русӣ, англисӣ, масалан контентҳои дигар. Аммо занҳои мо хеле кам масалан ҳамин гуна маҳсули дасти худро дар интернет мегузоранд ё дар бораи ғизои миллӣ суҳбат мекунанд. Хеле кам. Шумо эҳсос мекунед? Шояд насли ҷавон ки дар интернет мешинад, ҳамин тарзи тайёр кардани ин ғизоро надонад шояд. Шояд зиёдтар кардан дар кор инха намоишҳои ҳатман зиёдтар кардан дар кор ки ҷавонҳо ёд гиранд. Ман гумон мекунам ҷавонҳое дорем ки хеле боғайрат ҳастанд, аз оидаи ҳама кор мебаранд, шукрона. Лекин бо бисёрашон ҳамин дӯст доранд тайёрак рафта гирифта аз ягонҷо хӯрдана. Бихӯрам вале масалан ҳам маҳсулоти нимтайёре ки ҳаст, бубинед солҳои пештар ҳамин чизо набуданд ва мардум худашон инро тайёр мекарданд. Ва вале ҳам осон аст, вале харҷи бештар дорад. Масалан барои ҳамон ҳама таббал шудагӣ ки ҳама чӣ ки тайёр аст. Аз нигоҳи молиявӣ ҳам агар иқтисодӣ ҳам бигирем, муаллима ин ғизое ки дар хона тайёр мекунем арзонтар меафтад нисбат ба он ки нимтайёраша шумо аз мағозаҳо мехаред. Беҳтар кунем. Хуб, бинандаи азиз, равған камакак гарм шуд ва дар идома муаллима хоҳанд гуфт ки бояд чӣ кор кунем. Картошка чун сахт аст камакак тайёр мешавад ва баъди он мо боимҷонро ворид мекунем. Агар шумо фурсати бештар доред дар хона боимҷона вақте ки реза мекунем, метавонед пӯсти онро бигиред ва онро дар намак хобонед, дар ҳатман ин кора кардан дар намакро мепартоед ва баъди он бозам ғизои шумо болаззаттар мешавад. Хуб, бинандаи азиз, то лаҳзае ки он чӣ ки мо ба дег ворид кардем камакак медӯшад, картошкаву помидорам мо илова кардем ба хотири хушмазза будан. Хуб, то лаҳзае ки тайёр мешавад, мо бо муаллимаи азиз як хӯриш иборат аз помидор, бодиринг ва ин кабабиҳоро тайёр мекунем. Ва ман чанд дона сирпиёзам омода кардем ва фикр мекунам ки бо ин ду дона ки мо пештар тайёр карда будем, онро пештар аз кашидани ғизо ба дег ворид мекунем ва тавре ки муаллима гуфтанд, он вақт як
бӯи бисёр хуш доранд ва бисёр хушхӯрам мешавад ин ғизо. Хуб, моим азиз, ин калон бояд реза кунем? бояд калон реза. агар мо дар дигар шароит мешуд дигар ҳозир хаёл мекунам ки беҳтаринаш ҳамин. вале ба ҳар сурат калон реза мекунем ё майда реза мекунем, ин ба таркиби он таъсир намерасонад. Не. Таркибаш ҳамин гуна ҳамон аст. бале, ҳамин гуна манфиатовар ва фоидаовар хоҳад буд. хуб, ва тахмин мекунам ки ҳамин гуна ғизоҳоро занон, модарон, хоҳарон метавонанд дар хона барои наздикошон тайёр кунанд ва махсусан ғизоҳое ки иборат аз маҳсулоти тару тоза аст. маълумат дар мавриди консерва ва дар мавриди ғизоҳое ки масалан пешакӣ онҳоро дар банкҳо маҳкам мекунанд чӣ назар доред? ва шумо дар хона аз ин чизҳо анҷом медиҳед? барои зимистон Барои зимистон. ҳатман. дар ҷавонӣ хеле зиёд мекардам ин чизо, ҳозир камтар, лекин дӯст медорам вақте ки зимистон бодиринги шӯри хонагия кушоям аз банка ё ин ки томате ки ба хӯрок меандозам, ҳатман кӯшиш мекунам ки худам тайёр кунам, барои ки маззаи он томате ки дар хона мекунӣ ба ягон хел томатое ки дар супермаркетҳо мехарӣ баробар намешавад. намешавад. хуб, охирам тайёр кардани консерв ва тайёр кардани ғизо барои зимистон бисёр муҳим ҳаст ва ман тахмин мекунам ки ҳозир дар шароити Тоҷикистон ки гармхонаҳо хеле зиёд ҳастанд, дар 4 фасли сол ҳамин гуна помидору бодиринги тару тозаро аз гармхонаҳои Тоҷикистон пайдо кардан мумкин аст. бибинед сифати бисёр хуб дорад ва ҳаблан мисlo чун гармхонаҳо хеле кам буданд ва ҷорҳо ё яхдонҳои нигаҳдории ғизо хеле кам буданд, ин чизро тайёр кардан ё нигоҳ доштан душвортар буд. ба ҷуз бале аз ҳамон дар намак хобондану консерва кардан. аммо ҳоло фикр мекунам ки ҳама шароит аст ҳама шароит ҳаст ва дар яхдонҳо, дар мағозаҳо, дар ҳар куҷои дигар ҳамин намунае ки масалан дар тару тоза бале ҳамин намунаро пайдо кардан мумкин аст. фақат камакак фантазия ва хаёлбофӣ дар кор аст тамом. мо махсус помидору бодиринга камакак калонтар реза кардем ба хотире ки фикр мекунам таври маълумат гуфтан ҳам маззааш дигар намешавад ва ҳам дар хушхӯр хоҳад буд. навбати боинҷон ба фикр мекунам ё ки аввал сирпиёза меандозем. сирпиёза андозам барои ки бисёр боинҷони мо тез мепазад. охирам маълумат азиз, ғизошиносо ба ин фикранд ки масалан вақте ки дар организм норасоии ин ё он витамину минерал аст, ин метавонад боиси қад паст будан, боиси рушд наёфтани инсонҳо шавад. охирам шумо ба ин чиз аҳамият медиҳед? дупа дуруст аст. дар ҳақиқат аз ғизо бисёр чӣ вобастагӣ дорад, на ин ки фақат қаду қомат. зеҳну фикр, хотира, ҳама ин аз хӯрок бисёр вобастагӣ дорад. ман гумон мекунам ки бояд модаро дар ин бора бисёр фикр кунанд ки дар ошхона бошанд зиёдтар, барое ки фарзандо ба ғизоҳое ки хеле фоиданок аст тайёр кунанд. аммо мо ва мардҳои дигаре ки пушти камера ҳастанд ва шояд оли моро тамошо доранд, ба ин назар ҳастем ки ғизое ки мардҳо мепазанд намедонам болаззаттар аст. ба ҳар сурат ин фақат тавре ки муаллима гуфтан ин як миф аст фақат, не? яъне ки занҳо метавонанд ҳамин дар маҳфилҳо метавонанд фақат аз ҳамон чизе ки ба дег медарод, асlan ҳамон чизое ки ай бозор мебиёред. ман шахсан ка ки бозор мерам, писарам ҳамроҳ бошад, агар вай хиҷолат мекашад, чунки ман ҷидо мекунам, сабзият ҷидо мекунам, ҳама чи ҷидо мекунам. беҳтаринаша мехарам, ман нархаша нигоҳ намекунаму беҳтарин мехарам, чӣ ки набошад бачаам хиҷолат мекаша ки хуб нест, якта шумо ҷидо мекунам. ҳар бисёр вобастагӣ дорад чӣ дег ба медарояд, чӣ чизе ки андозед ҳосилаш бояд маззааш ам гӯштам ҳамин хел. мегӯям ки дар бозорам бояд савдо карду, нарха поин бурду, масалан намунаи беҳтарина ҷудо кард. ҳамин як одати бисёр шарқиёна ҳам ҳаст. хай хуб аст агар ки ин ҳунара дошта бошӣ, лекин ман ба хотири он гуфта истодам ки ман беҳтаринаша ки ҷидо мекунам, вай беҳтаринаш фақат нархаш баландтар аст. бинадои азиз, мақсад ин аст ки мо ба маҳсулоте ки табиӣ ҳастанд,
тару тоза аст, бедору аст, воқеан таваҷҷӯҳ кунед. Ин фақат як ғизои солим фақат ба хотири он ки масалан даҳони шумо хушмазза бошад, ба ин хотир нест. Ба хотири он аст ки ҷисму рӯҳ ғизо бигирад, фарзандони мо, яъне онҳо тавонанд ки рушди устувор ва хуб дошта бошанд аз нигоҳи тиббиам, аз нигоҳи мағзу равониву аз нигоҳи андеша низ. ва ин бисёр муҳим аст ки онҳо ғизои солимро истифода бибаранд. ва умедворам ки шумо ҳам дар хона ҳамин гуна бо он чӣ ки ҳаст, бибинед дар ғизои мо гӯшт аслан нест. Аслан нест, вале ман фикр намекунам ки маззааш хеле камтар аз ғизоҳои гӯштдор бошад. баръакс ҳам манфиат дорад ва ҳам фикр мекунам хеле хушмазза ҳам аст, ки камакак баъдтар албатта ман дар бораи мазза ва лаззаташ барои шумо хоҳам гуфт. мо ҳозир каме кабути барои болои хӯрок тайёр кардем. ба ғайр аз он ки мо алоҳида як кабудиву помидору бодиен гариза кардем, барои болои изо камакак дигар кабудӣ мегузорем ва ин бисёр муҳим аст. муҳим аз замони кӯдакиёи мо байни мо ҳаст ки модарони мо масалан ҳамин гуна пиёз ва ҳамин гуна чизора тайёр мекардан, реза мекардан ва хушк мекардан ва дар халтао мегирифтанд. ва зимистон вақте ки болои шӯрбои болои ғизо мепартофтӣ дар ҳавли ҳамон кушода мешуд ва тар тоза буд. ва ҳоли занҳо завқ надорам ба ин чиз. яъне шумо ҳамин гуна пиёзбарга имрӯзам тайёр мекунед? ман хулоса райҳон, пудина, гашни чӯкроб ин чизоя намекунам, ба хотир ки тамоми фаслҳо дар бозорҳо ҳаст. лекин райҳони мисол тобистон ё пудинаи тобистоная дар зимистон ӯ маззаш кати намехаридам. ба ин хотир ман ҳатман пудинаю райҳона хушк мекунам. баъд барги лаблабуя мисол камтарак оби ҷӯшба мезанам ки ҳаҷмаш хурдтар шавад. аввал реза мекунам калон калон, баъд пакетоба маразилкаба мемонам. барги лаблабуи сафеда. чӣ хел ки лаблабу фоидаш бисёр, баргашам ҳам хел. ва зимистон ба даруни анамун оши буридаба, тӯпаба, даруни далдаба, ин чизои ҳамин хӯрокҳои тоҷики худамон ба ҳатман ман аз вай меандозам. ман фикр мекунам ки бисёр аз қоидаҳо бисёр аз дастурҳое ҳаст ки модарои азиз бояд биомӯзанд. ва дар бораи тайёр кардан ё хушк кардани ҳамин чизо аксарият табист ки ҳавсала надоранд ва агар як-ду бор ин корро анҷом медиҳанд, аз мардҳам ба фикрам вобаста аст. не мардҳам худам маҷбур намекунанд ба фикрам, ё не ман. агар мард маҷбур кунад, занҳо маҷбур мешаванд ки дигар вай агар мард он ғизои бомаззаи хӯрда бошад, ҳатман маҷбур мекунад. лекин бечора агар нахӯрда бошад ҳеҷ вақт дар умраш, худаш бо ғизои сари дасти калон шуда бошад ва якҷо баъд занаша маҷбур кунад ки хуб, ҳамин гуна тайёр кардани ғизоҳо бисёр муҳим аст аз ҳар нигоҳ, ҳам аз нигоҳи иқтисодӣ арзонтар аст ва ҳам аз нигоҳи шифоиву табобатӣ. фикр мекунам ки шифобахш ва табобатӣ. ва табиати Тоҷикистон ҳамин гуна ғизоҳои комилан пур аз минералу витаминҳоро дорад ва умедворам шумо ҳам онҳоро тайёр мекунед, махсусан барои набираҳо, барои фарзандҳо, ки барои рушди онҳо, барои ояндаи онҳо, барои сеҳатии онҳо ин чизи бисёр муҳим аст. Дупа дуруст. бинодари азиз, сирри асосии фикр мекунам дар қатори ғизои солиму масалан маҳсулоти тари тозае ки истифода мешавад ҳамин аст ки ҳамин ғизо бояд ки хуб биҷӯшад. яъне вақте ки муаллимам вақте ки мо ҳама маҳсулота ворид кардем, камакак ба қавли аловро пасттар кардан, ба хотире ки ҳамин ғизо бояд хуб биҷӯшад. ҳаминтар неман? дуруст, бояд пазад, он чизе ки мепазад баъд болаззат мешавад. нимхома чӣ хел хуб, мо хӯрше ки тайёр карда будем, онро омехта кардем, намак дорад албатта. намак дорад, ман намак кардам. кабудиро барои он тайёр кардам ки мо ба болои ғизо бипошем ва баъди чанд дақиқа умедворам ки мо метавонем ки ин маҳсулотро ё ин ғизоро маззашро барои шумо бигирем.
бинадои азиз, лаззати хони диёр ном дорад ин барнома ва мо аз маҳсулоте ки дар заминҳои тоҷикистони пешдостро аст як ғизо тайёр кардем бо истифода аз боимҷон чизе монанд ба икра ва чизи беҳтар аз икра умедворам ва аллакай тайёр аст ва ин ғизоро барои мо нармади мардумии тоҷикистон зулхумор иброҳимов омода кардам ва баъди чанд сония ман хоҳам гуфт ки чӣ лаззат дорад. хуб бинадои азиз камакак кабудӣ мо ин ғизоро сари дастурхон мечашем ва лаззати онро бароятон хоҳам гуфт ва умедвор ҳастам ки аз ки лаззати ғизоҳои бисёр хушмаззаи тоҷикистон шумо баҳравар мешавед ва албатта онро барои наздикон барои хонавода тайёр мекунед ва мо меравем акнун сари дастурхон. бинадои азиз, ин лаҳза ба ин ҳад ҳассос аст мисли лаҳзаи пеш аз имтиҳон ё мисли лаҳзаҳои бисёр гуворое ки дар зиндагии мо хушбахтона хеле зиёд аст. Чашидани ғизо ва умедворам ки маълумат шумо сар бекунед албатта расама. Як бор бибинем ин ғизое ки мо тайёр кардем бо маҳсулоти тозаву табииву хушмаззаи Тоҷикистон чӣ лаззат дорад. من باهاشون نمیگم برای که من که پختم شما باید بیاد اگر از روی سیستم 5 بالا بگیریم 5 بال اگر از سیستم 10 بالا که روز در مکتب‌ها جاری است بگیریم 10 خال یا 10 بال بخیر بسیار خوشمزه است و غذایی که معلمه بسیار عزیز مادر بسیار عزیز بیبی بسیار مهربان هنرمند مردمی تاجیکستان زلخمور иброҳимова тайёр карда наметавонад ки бо лаззат набошад. бисёр бо лаззат аст. хуб бинадои азиз, барои шумо ҳамишои бисёр хуб орзу мекунам. умедворам ки аз ғизои табиӣ ки дар Тоҷикистон ҳастанд, дар заминҳо, дар полис, дар назди ҳавлӣ, дар ҳар куҷои дигар шумо барои худатон, барои фарзандонатон ҳамигуна ғизои солим тайёр мекунед ва барои рушди онҳо, барои зебоии онҳо, барои воқеан ҳам устувории хотираву мағзи онҳо бо ин гуна ғизоҳои табиӣ албатта саҳму нақши худро мегузоред. барои ҳаматон иштиҳои бисёр хуб, барору баракат ва барои Тоҷикистони азиз бозам пешрафту гул шукуфоиро орзу дорам. барои шумо муаллимаи азиз як ҷаҳон сипос барои меҳрубонӣ, барои ки вақти қимати худро барои мо, барои бинандои мо сарф кардед. иброз медорам ва умедворам ки аз ин ғизо оли ҷамъи наздико ва пайвандо ва бачаҳои гурӯҳи эҷодӣ лаззат хоҳанд бурд. تشکر زیاد خوش شود. бинандои азиз, то барномаи дигар умедворам ки хушбахту комёбу тансиҳат хоҳед монд ва бо ҳамин шабака хайр.